Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен хубен, саломатиётон хубай, настронотон созай. Гӯш кунед ки дар ин навор чӣ ҳастай бародаро? Кресла дивани фурӯшӣ ҳастай, қолин, палас, устали чойхӯрӣ, анам хеле чизо ҳастай бародаро. Ана баляскои фурӯшӣ ҳастай, мошиндаррасия, квартираи арзони 20 000 сомон, хонаи заминаки ҳастай бародаро 75 000 сомон, замини холӣ ҳастай 35 000 сомон ай. Дӯстони азиз, ҳамин қайд чизои гуфтам ки ҳастай, бо дигар чизои арзон ҳам ҳастай. Фақат видеоро тоғиша тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмед. Аз киҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хонаи, мошинай, чизе ки барои фурӯш дора, ягон магазинай, фарқ надора бародаро, мо чизе ки боша, реклама боша, мисол рекламаш мекунем. Тамошо кунед, я дона лайкира бичқен, касе дар канали мо меҳмоне, форатон ки видеои най мара 1 минута тамошо кунед, дар канали ма подписатсия кунед. Ана аки рафтем устоста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам, грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳамин территория дар бародаро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора Айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳати бародаро ай рӯи кило зависид мекунад. 6 та номерош мондагим, ин номеро имо, вайбер, ватсап дора. 2 та номерои Тоҷикистонш ҳам ҳастай. Шумо бародаро фақат занг бизанед, ҳамашаш мода мефаҳмонад. Компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. Дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, ҳамин духтарчае ки шумо мебинед ба касалии хун, лекоз гирифторае ки 5 моҳ шуда лечениш кардастанд, результат ҳаст кам. хун мегзаронанд, кравид мекунад, бо беҳолу бемадор мешавад. бояд лечени серьёзне кунӣ, шароит надоранд, ба кӯмаки шумо эҳтиёҷ доранд. чанд қадаре ки ай дӯстон меям метавонед кӯмак расонед. рақамҳои спитамен бонкшон, душанбе ситишон, рақамҳои модараш ҳамаш дар ҳамҷа ҳастай. чӣ хел ай сбербанк равон мекунӣ, як сурат ҳам ҳастай, ҳамон сурата бинед кадоме ки хайр кардани марҳамат. ана аки навора сар мекунем, ин навор аралаш омадагиайда, ҳамин хонаву дар, креславу қолина ҳама чи ҳастай, устали. хай фақат тамошо кунед, чизои рӯзгор айда. дӯстони азиз, кресла диван қатъи 2 устал шай. Ина дидесен кресла дивана бовар ки зур айда, ми болош намешинева кинои туркиро тамошо кардан мегирӣ. Нархша бародаро 2800 сомон мега, 16 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, дар Душанбе ай, ҳози занг бизанед бихаред. ӯ хай истифода бурдагӣ нест, ҳамин 1 мо 2 мо истифода бурдагӣ ай, пачка айс ҳастанишда. бародарое ки хона дорен, ана қолин надорен, ина қолинои оригинала тавсиятон метавонам бихарем бешухи, агар размери ҳамин туғри бигира. ду қолин ай, дарозаиш 5 ба 50 ай, паҳмиш 3 ба 20, 5000 сомон мега ҳар душа. 5000 сомон қолинои оригиналан, 28 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. дӯстони азиз, анаи устали чойхӯрӣ ай, мақсад устали соз навайда, мисол ҳамин 1 мо 2 мошид хариданша, бо мега бифурӯшемаш, нархша бародаро 2000 сомон мега. 2000 сомон сифати зуршай, 11 000 рубл мешидай. дар шаҳри Душанбе, ина номерои телефонаш, маълумоти бештара метавонед занг зада бигиред. ана аки бародаро мегзарем ба 3 дона глеми кайлдор. ина бародаро 3 дона глемора нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯанда. 3 дона глеми кайлдор, нархушон ҳамаш обши 3500 сомони ай, 20 000 рубл мешидай. бовар ки нархи созае. дӯстони азиз, ҳамин қолина гап мезанем, ба реклама бо алиш мешава. як қолини дига ҳастай бародаро, нархиш 700 сомонӣ, 4000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. ана аки бардорҷоно мегзарем ба дуюм эълони имрӯза, бо як эълони зур айне ки баляскои фурӯшӣ ай бардоро. баляскои фурӯшӣ 10 намуд қолаб доранд ва стимшам ҳастай мега, стимшам мефурӯшем. размерошон ҳар хела ай мега, ҳар хела мебароранда размершон, мисол майда, калон, чӣ хеле ки шумо заказ кунед, чӣ хеле ки бирен вибр кунед. ана адреси ҳамин бародар шаҳри Душанбе, тарафи Догда будай. шаҳри Ваҳдатам мисол адрес доштиян, пеши ана даромадани Ромидам сех доштиян, ҳам тарафи Душанбе, тарафи Догдаву, ҳам ана дарвозаи Ромида. дӯстони азиз, маълумоти бештара хайна мисол занг мезанен, аз соҳибаш мепарсен. номерош имо ватсап дора. баляскои фурӯшӣ 10 намуд қолаб доштанд.
мегирӣ мисол ами бари хонада чинданаш мегирӣ, хонат фасон мешава. занг бизанед, маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, ака мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ, яъне ки як квартираи арзони дига. касе ки бар дураи шаҳри Кулобен ё аз ноҳияи Данғара ё аз ноҳияи Восен, бардурои азиз, квартираи арзон наковен. Инама барои шумора як квартираи арзон ёфтам, бовар ки нархиш беплае. квартираи бардуро қарор дорад дар шаҳри Кулоб, тарафи Наҳмда. як хонага дар 7 этаж қарор дорад, 36 квадратни метрай. ремонти замонавӣ кардагиай. ҳамин пула битева бидро зиндагӣ ки ов светиш ҳастай, ҳуҷҷат 100%, ба чизи чорашай бардуро, термос, кондитсионер, хулоса ҳама чизи чораш местодай. нарша бардуро ва хоҳарои азиз 133 000 сомон мега. ана касе харидори аниқ бошен, савдои созам мешава бардуро. 133 000 сомон, 764 000 рубл мешидай. номерои телефонаш WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. нархи зурай бовар ки. ولی در این ویدیو چیزای ارزان بسیار به حضور یان باش کن تا آخر ویدیو را. دوستان عزیز، خونده صنعت اسب پیدا اسب. خونده صنعت سالی برآمدش 2010 سالای نوشای. سوزشواریش گاز بنزین. ابیو موتورش 2 لیتر کاروبکا اتومات بده. صاحب ماشین فتگی که ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره، حجتش 1 ساله. میگیری و هم 1 سال کتگی کدا میگردی باور که قرار داره در شهر ایسار نرخشه 100 000 سامان میگه. بچه‌های ایسار ماشین ارزان ایده سطح مردگوری 100 000 سومان میگه با سودا میشوه. 570 000 روبل میشده. باور که کسی که پول جمع کردگین ایسوم هیچیه. بگیرین در امی جون جوانتون کتگی کنین بگردین. نمره تلفنش ایمو واتساپ داره، زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین. اینا با ویدیو شامروی کردگی تماشا کنین. باور که اسب پیدا اسب بخرین کسی که پول دارین. ан ака мегзарем ба як хонаи заминӣ. ози хонаҳои заминиро гап мезанем, бо квартираҳои арзонда мегзарем да. дӯстони азиз, хонаи десани заминае қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Истиқлол, деҳаи Каримӣ, Исмоил нависагиай. 6 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи кайлдориш кардагӣ, кухни, баня дурунишдай. 3 подвали дигаам дора. бардур ремонт чачхели десен коробка, овсвет ҳаст, ҳуҷҷат 100%. гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ бдай бардур. ҳамин хонаи десен дарахтҳои мевадиҳандаам дора. нарша бардуро ва хоҳарои азиз 180 000 сомон мега. касе харидор бошен, савдо мешава. 1 миллион 29 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳастай, номерош имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирин. бардурои ғариб, бардурои ки дар Россияин, метро Котельника, ҳамин тарафода ҳастен охи. бардурои азиз, ина мошини фурӯшӣ Volkswagen Cheta, соли баромадаш 2012, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. абиё мотораш 1.6 литр, коробка автомат, ҳуҷҷатош 6 моҳи дигай, қафош танировка дора. қарор дора мошин дар Россия метро Котельник нависагия бардуру. метро Котельник фаҳмидем, нама киҷои Россия рафтесам. нархша 720 000 рубл мега. 720 000 рубл мега савдо мешава. сомони қатъи ҳисоб китобиш кардем бардуру 126 000 сомон мешидай. 720 000 рубл. мардами ғариб, ина мошини хуба ай даст натен. номерои телефонаш ҳаст, WhatsApp дора, занг бизанен, мошини арзона бихарен. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. як дона лайкира биҷиқен, касе меҳмонен, подписатсия кунен. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Кулобод. ай район 8 ё 9 километр дуртар бидай. 8 сотиқ заминда 3 дар хонаи калони хушрӯ кардагӣ, як хонаи времянкаи дигаам дора. ремонти хонаҳо бардуро замонавӣ кардагиай, фақат пула битева бидро зиндагӣ ки овсветиш ҳастай, ҳуҷҷат 100%, гирди хона ба сементблок маҳкам кардагӣ. нарша бардуро ва хоҳарои азиз
азиз 200,000 сомон мега. Касе харидор бошен савдо мешава, агар ними пулша ҳози битен, нимша бадам битен мешидай. соҳиби ҳамин хона да бардуру гарини сум дар корай, гарини залулай бардури азиз. касе ки аз ноҳияи ёвонен, ина метонен ки 200,000 сомон пули нахқати бихаренеш ё ними пулша битен, нимша бадам битен мешидай. бовар ки беҳтарин варианта гуфтесай. номерои телефони тоҷикистон шам астай, номерои россияш да имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, тамошо кардесен, зинда бошене. мегзарем ба як квартираи арзони дига. фақат лайкора бижхене дар комментара бинависен ки аз куҷо хона замин квартира шумо дар корай. комментара да бинависен аз куҷо дар корай то чанд сума дар корай. ман мебинам арзонтар дар видеои оянда мемонам. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи кушониён. номи пешинаш бохтаре, касе намедона. дихонага дар яким этаж қарор дорад, 46 квадратни метр. домои пешина хонара нав ремонт кардагӣ бидиан. нарша бардуру 120,000 сомон мега. дихонага яким этаж, ноҳияи кушониён, 46 квадрат, 120,000 сомон. 686,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. видеои пешнара аҳамият додам ба гуфтан ки аз шаҳри Кӯлоб ягон хонаи заминӣ арзонтар бимон. мемонӣ 300-400,000 мо якҷо қасум дорем. гап нест шеринар, ина зинда бошен. ана хонаи заминиро аз шаҳри Кӯлоб биқапен. хонаи десен бардуру қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб 8 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Турсунзода, 147 хона ремонт кардагиай. дига маълумот додагӣ нест. хай мисол касе харидор бошен, занг зада мепирсен. нархша 75,000 сомон мега. бовар ки пул мешидози худа мехаридмаш да. 428,000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба як замини арзони дига. ин замине десембардро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чиламазор. соҳиб замин мега ки срочна замини фурӯшӣ дорам. 6 сотиқ заминаи документош 150% кардагием. замина мегирӣ, фақат сохтмонша сар мекунӣ. замин мега дар Чиламазор қарор дорад, дар шаҳри Ваҳдат, дар тарафи чӣ нависагиай, адир нимада нависагиай бардуру. светаш ҳастай, ҳамсоё ҳастан мега. ови чашма ҳам дора, шланга мисол овардагием. ову светаш ҳастай, муомила мекунем. нархша 35,000 сомон мега. арзон алиш мекадай. харидоро занг бизанед. ана мехонем яда комментаре фасонаву баъд хайрхиш мекунем. нависагиай ки гилит гили боймиҷон, нархора камтар биҷинбон. гап нест неки гилет гили боимҷон, нархора камтар биҷинбон. хай мара наге нархора биҷинбон, соҳибои хонара биге нархора биҷинбона. барои ман соҳибои хона нестам, кӯхӣ. мехонем дигаша акая хари фурӯшӣ дорам. кунаш анашнондагиай, пешаш хезондагӣ, абъёми мотораш 35, расходаш алафай ва ҷав мега. дар 200 километр як қопча ҷав мехӯра. рекламаш ка ака. кам нест, ина рекламаш кардесен. зинда боше ако, шерои нар зинда бошен. комментариҳои фасоне ки 100%. ва дӯстони азиз, настарени бад яде комментария фасонтона хондем. хай бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки мошин рӯй кардан аст, ки ҷое ки замин рӯй кардан аст, ки ҷое ки квартира рӯй кардан. ман арзонтар барои шуморо реклама кардам. аз ки ҷое ки намондум бардро дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. хулосаи гап, я дона лайкира бишхен, касе меҳмонен подписатсия кунен. битонен ҳами видеора имо WhatsApp чи сайте дорем падилитсия кунен ва дар комментария бинависен ки яка беҳтарин видео. ва дӯстони азиз, як чиз дига да ёдам зад, касе то охири видеора тамошо кард, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем. ва бардро гапаи сус зиёд намекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хай бардрои азиз, идда хона биёен. дӯстони азиз, додара ки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почаш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. дига илоҷиш нашида. дидам ки мисол почаш сиёҳ шидай, почаш ай зону камтар болотар биридиян.
ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Хайна бардро мисол бо хитон гӯш кунед.